ассалому алайкум тамошобинони муҳтарам, ба таваҷҷӯҳи шумо барномаи тилиётии ахбор аз телевизиони Тоҷикистон. имрӯз дар маҷмӯаи давлатии Кохи Борбад бахшида ба рӯзи ҷавонон мулоқоти асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо ҷавонон баргузор гардид. Давоми солҳои соҳиби истиқлолӣ дар Тоҷикистон заминаҳои меъёрии ҳуқуқӣ ва ташкиливу инфраструктурии сиёсати давлатии ҷавонон ташаккул ёфта, даҳҳо санади меъёрии ҳуқуқӣ қабул ва маҷмӯи масъалаҳои сиёсиву иқтисодӣ ва иҷтимоиву фарҳангӣ ки бевосита ба ҷавонон дахл доранд, ҳаллу фасл карда шуданд. Мавриди зикр аст ки рӯзи ҷавонон бо ибтикори президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз соли 1997 инҷониб қайд карда мешавад. гузориши хабарнигорони мо. 21 май дар Кохи Борбад асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон чун анъанаи накӯ дар рӯзи ҷавонон бо намояндагони ҷавонони мамлакат мулоқоти самимию созанда анҷом доданд. нахуст сарвари давлат ҳамаи ҷавонони саодатманди кишварро ба ифтихори рӯзи ҷавонон ки ҳамасола 23 май дар саросари мамлакат ба таври шоиста ҷашн гирифта мешавад, табрику таҳният гуфтанд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба таърихи таъсиси ҷашни рӯзи ҷавонон, сиёсати давлатии ҷавонон ва дастгирии рӯзафзуни онҳо чун такягоҳи боэътимоди давлат андешаронӣ карда. ҳадафи мулоқотро таҳлили вазъи соҳа, ҳидояти насли оянда дар роҳи созандагию ободонӣ ва илму касбомӯзӣ маънӣ дод намуданд. таъкид гардид ки ҳанӯз аз рӯзҳои аввали соҳибистиқлолӣ ва ба фаъолият оғоз намудани ҳукумати қонунӣ кор бо ҷавонон аз ҷумлаи самтҳои афзалиятнок ва муҳимтарини сиёсати давлат эълон шуд. зеро таваҷҷӯҳ ба ҷавонон ғамхорӣ барои ояндаи миллати тоҷик ва таҳкими нерӯи давлати Тоҷикистон мебошад. сарвари давлат иброз доштанд ки бо мақсади дастгирии ҷавонон, ташаккул ва тарғиби тарзи ҳаёти солим дар байни онҳо, бо шуғл таъмин намудани ин қишри фаъоли ҷомеа, дарёфт ва дастгирии истеъдодҳои нав, ҳимояи ҳуқуқ ва манфиатҳои насли ҷавон, моҳи майи соли 1997 қарори ҳукумати мамлакат доир ба таъсиси кумитаи кор бо ҷавонони назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қабул гардида, санаи 23 май ҳамчун рӯзи ҷавонони Тоҷикистон эълон карда шуд. зимни таҳлили дастовардҳои соҳа давоми солҳои соҳибистиқлолӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид доштанд ки ҳукумати Тоҷикистон барои ҳалли мушкилоти ҷавонон, роҳандозии тадбирҳои амалӣ вобаста ба тақвияти фаъолияти онҳо дар ҷомеа, таъмини иштироки фаъоли ҷавонон дар ҳаёти сиёсӣ, иқтисодӣ ва иҷтимоии кишвар, тарбияи ватандӯстӣ ва таҳкими ҳуввияти миллӣ дар ниҳоди ҳар як намояндаи насли имрӯза давра ба давра иқдомоти мушаххасро амалӣ намуд. мо ҷавононро нерӯи созандаву бунёдкор ва пешбарандаи ҷомеаи навини кишварамон ва ояндаи халқамон эълон кардем ва дар ҳалли ҳамаи масъалаҳои ҳаёти ҷомеа ва давлат то имрӯз ба онҳо такя мекунем, таъкид доштанд пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. Тоҷикистон мамлакати ҷавон аст, чунин аст таҳлилҳои хазинаи нуфуси Созмони Милали Муттаҳид. аз рӯи маълумоти оморӣ зиёда аз 70% аҳолии кишварро ҷавонони то 35 сола ташкил медиҳанд. дар баромади худ президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон доир ба амалисозии чораҳои мушаххаси роҳбарияти давлату ҳукумати кишвар, аз ҷумла ташаккули заминаҳои меъёрии ҳуқуқӣ ва ташкиливу инфрасохтории сиёсати давлатии ҷавонон, қабули даҳҳо санади меъёрии ҳуқуқӣ, ҳаллу фасли маҷмӯи масъалаҳои сиёсиву иқтисодӣ ва иҷтимоиву фарҳангӣ бевосита ба ҷавонон дахл дошта, тадбирҳои баландбардоштани шавқу завқи ҷавонон ба омӯхтани илму дониш, пеш аз ҳама илмҳои табиӣ, риёзӣ ва дақиқ, кашфиёту навоварӣ, тавсияи ҷаҳонбинии онҳо ва ҳавасманд гардонидани ҷавонони болаёқату соҳибмаърифат бо роҳи таъсиси стипендия ва ҷоизаҳои гуногун, таъсиси квотаҳо барои таҳсили ҷавонони лаёқатманд дар дохил ва хориҷи мамлакат андешаҳои ҷолиб баён намуданд. дар муддати 24 соли амали квотаи президентӣ аз 61 шаҳру ноҳияи кишвар ба 20 муассисаи таҳсилоти олии касбии мамлакат 22209 нафар хатмкардагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, аз ин 13388 нафар духтар ва 8821 нафар писар ба таҳсил фаро гирифта шуданд.
ҳоло дар 20 муассисаи таҳсилоти олии касбии кишвар қариб 7000 нафар ҷавонон бо квотаи президентӣ таҳсил карда истоданд. таъкид гардид ки дар доираи сиёсати хориҷии ҳукумати мамлакат бо даҳҳо кишвари пешрафтаи дунё созишномаҳои байниҳукуматӣ имзо гардида, ҳоло дар хориҷи кишвар аз ҳисоби бурсияҳои ройгони барои Тоҷикистон ҷудо шуда беш аз 40 000 нафар донишҷӯ, магистр, аспирант ва докторантҳо ба таълим фаро гирифта шуданд. ҳамчунин дар доираи сиёсати давлатии дастгирии ҷавонон барои баррасӣ ва ҳалли масъалаҳои ҷавонон ва иштироки фаъоли онҳо дар ҳаёти сиёсӣ, иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва фарҳангии кишвар соли 2015 дар назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон шӯрои миллии кор бо ҷавонон таъсис дода шуд. ҳукумати мамлакат бо дар назардошти саҳми ҷавонон дар рушди ҷомеа ва иштироки фаъолонаи онҳо дар ҳаёти иқтисодиву сиёсии мамлакат соли 2017-ро соли ҷавонон эълон кард ки ба таҳкими бештари нақши ҷавонон дар ҷомеа ва фароҳам овардани шароити беҳтар барои онҳо мусоидат намуд. зимни суханронии президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон инчунин дар бораи дастовардҳои ҷавонони кишвар дар соҳаи илму маориф ва варзиш андешаронӣ карда, дар назди ҳукумати мамлакат, вазорати маориф ва илм, кумитаи ҷавонон ва варзиш ва падару модарон барои тарбияи ҷавонон дар роҳияи ватандӯстиву хештаншиносӣ вазифаҳои мушаххас гузоштанд. роҳбарони вазорату идораҳо, раисони вилоятҳо, шаҳру ноҳияҳо ва дигар сохтору мақомоти давлатӣ вазифадор карда шуданд ки тавассути ворид кардани технологияҳои пешрафта ва таъсиси корхонаҳои нави истеҳсолӣ барои ташкил намудани ҷойҳои нави корӣ ва ҳарчи бештар бо шуғл таъмин кардани ҷавонон, бахусус дар деҳот, тадбирҳои иловагӣ андешида, ҳар моҳ ярмаркаи ҷойҳои холии кориро баргузор намоянд. тавре ки дар паёми президенти мамлакат зикр гардид, ғамхории пайваста дар ҳаққи гурӯҳҳои осебпазири аҳолӣ ва ҳалли масъалаҳои иҷтимоии онҳо яке аз муҳимтарин вазифаҳо ба ҳисоб меравад. таъминоти иҷтимоии ҷавонон, аз ҷумла дастгирии ятимони кул ва аз оилаҳои камбизоат, ҷавонони имконияташон маҳдуд ва бекор самти афзалиятноки сиёсати давлатӣ муқаррар гардидааст, чунки ин гурӯҳи осебпазир пеш аз ҳама ба дастгирии давлат ниёз дорад. дар охир сарвари давлат иброз доштанд ки мо ба шумо ҷавонон нерӯи бузурги созандаи кишвар эътимод мекунем ва бовар дорем ки аз уҳдаи ин рисолати бузурги таърихӣ ва иҷрои вазифаи фарзандии хеш бо сарбаландӣ мебароед. баъд аз суханронии президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, як гурӯҳ ҷавонони кишвар, Фахриддинзода Фирдавс, муовини раиси Иттифоқи ҷавонони Тоҷикистон дар вилояти Суғд, Насриддинзода Раъно, гирандаи шоҳҷоизаи озмуни ҷумҳуриявии фуруғи Субҳи доноӣ китоб аст дар соли 2020, Ҷамолзода Беҳрӯз, омӯзгор, Мусоҷонзода Ҷамила, омӯзгор, Хушқадам Хусравов, чемпиони ҷаҳон оид ба самбо, 2 карат чемпиони ҷоми ҷаҳон, Пирмаҳмадзода Рӯҳангез, донишҷӯ, Носирзода Гулчанбону, донишҷӯ, Парвиз Қосимзода, роҳбари ташкилоти ҷамъиятии ҳадияи меҳри вилояти Суғд, Нозимбек Нозимбеков, омӯзгори ҷавон аз ноҳияи Ишкошими вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, Аюбзода Шоҳхусрав, роҳбари маҳфили ҷавонони дар хориҷи кишвар таҳсил дошта, Ниёзӣ Сироҷиддин, омӯзгор, Гулмирзозода Идибек, муҳандис, геологи нерӯгоҳи барқии обии Роғун, Неъматуллои Холиқ, афсари калони гвардияи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон, Исмонзода Ёсуман, узви ташкилоти ҷамъиятии пайравони пешвои миллат ва Филина Олга, донишҷӯи донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ баромад карда, ба пешвои миллат ва роҳбари ҷавонпарвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои ҳамаи дастгириҳо ва талошҳо баҳри таъмини шароити созгори зиндагӣ ва илмомӯзӣ изҳори сипос карданд. сиёсати давлатии ҷавонон аз оғози соҳибистиқлолӣ дар маркази таваҷҷӯҳи давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дошта, то имрӯз ҳар як ибтикори созандаи ҷавононро дастгирӣ менамояд. дар шаҳри Роғун бахшида ба рӯзи ҷавонон чорабинии фарҳангӣ баргузор гардид. гузориши хабарнигорони мо. бахшида ба рӯзи ҷавонони Тоҷикистон дар шаҳри Роғун ҳамоиши ҷавонони зодаи истиқлол таҳти унвони ҷавонони Роғун пайрави аслии пешвои миллат баргузор гардид.
дар чорабинӣ ҷавонони зиёди муассисаҳои таълимӣ корхонаву ташкилотҳо ва варзишгарони парчамбардори шаҳр фаъолона иштирок варзиданд. нахуст дар боғи фарҳангии фароғатии шаҳр чорабинии варзишии зеҳнӣ баргузор гардид. роҳбарияти мақомоти иҷроияи шаҳри Роғун зикр намуданд ки дар ҳақиқат ҷавонон вориси арзандаи халқу ватан ва созандагони фардои ҷомеаи Тоҷикистони соҳиби истиқлол мебошанд. тавре маълум аст тақдир ва инкишофи ҳар як давлат аз ҷумла Тоҷикистон аз мавқеи фаъоли ҷавонон вобастагии калон дорад, зеро дар тамоми қишрҳои дунё ҷавонон ба сифати нерӯи пуриқтидори бунёдкор ва пешбарандаи ҳаёти ҷомеа шинохта ва эътироф шудаанд. мақоми иҷтимоӣ ва сиёсии ҷавонон на фақат нерӯи демократии ҷомеа ва давлат, балки хусусияти таҳаввулот, стратегияи тараққиёт ва ояндаи кишварро муайян мекунад. нақш ва иштироки ҷавонон дар сиёсат рушди соҳаҳои иҷтимоӣ, иқтисодӣ ва фарҳангӣ назаррас буда, дар баробари ба даст овардани истиқлоли давлатӣ, сиёсати давлатии ҷавонон ҳамчун самти афзалиятноки фаъолияти ҳукумат муқаррар гардид ва ҳоло он тавассути қабули барномаҳои миёнамуҳлати соҳавӣ татбиқ шуда истодааст. таъкид шуд ки имрӯз ҷавонони шаҳри Роғун дар тамоми бахшҳои хоҷагии халқ дар қатори собиқадорони соҳа кору фаъолият намуда, номбардори сарзамини тоҷикон мебошад. шоми ҷавонони шаҳри Роғун садҳо танро ба ҳам оварда, даҳҳо ҷавони соҳибистеъдод ҳунари худро ба ҳамсолону кулли бинандагон нишон доданд. барномаи рангини фарҳангӣ бо рақсу бозии ҷавонон ва ҳунарнамоии аҳли фарҳанги шаҳр ба тараннуми ватан модар ва дӯст доштани ватан ба чорабинии идона ҳусни анҷом бахшид. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади ҳифзи иҷтимоии шахсони дорои имконияти маҳдуд давоми солҳои соҳибистиқлолӣ тадбирҳои заруриро амалӣ месозад. дар ҳамин замина дар шаҳри Ҳисор таҳти унвони «Мо бо шумоем» бо ташаббуси Ҳизби халқи демократии Тоҷикистон озмуни ҷумҳуриявӣ гузаронида шуд. гузориш аз шаҳри Ҳисор. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон давоми солҳои соҳибистиқлолӣ барои шахсони дорои имконияти маҳдуд шароити мусоиди кору зиндагиро фароҳам оварда пайваста онҳоро дастгирӣ менамояд. таваҷҷӯҳи махсуси роҳбарияти олии давлату ҳукумати мамлакат нисбат ба ин қишри ҷомеа аст ки имрӯз ин ашхос худро ҳамчун аъзои комилҳуқуқи ҷомеа эҳсос намуда дар пешрафти соҳаҳои гуногуни иқтисодию иҷтимоӣ саҳм мегузоранд. дар ҳамин замина ва бо мақсади татбиқи босамару ҳадафмандонаи дастуру ҳидоятҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти дастгирии ҷавонони соҳибистеъдод ва қишри осебпазиру эҳтиёҷманди ҷомеа таҳти унвони «Мо бо шумоем» аз ҷониби Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон озмуни ҷумҳуриявӣ баргузор карда мешавад. ин навбат чорабинии мазкур дар шаҳри Ҳисор доир гардид. озмун аз рӯи се намина: маҳорати суханварӣ ва қироати шеър, маҳорати сурудхонӣ, маҳорати навохтани асбоби мусиқии муосир ва халқӣ ҷараён гирифт. дар озмун кӯдакону наврасони дорои имконияти маҳдуди аз 6 то 18 сола аз ташкилоти ибтидоии ҳизби сомонёни мактаб интернати ҷумҳуриявӣ низомаш махсуси полиомиелит, ташкилоти ибтидоии ҳизби равшандилони мактаб интернати ҷумҳуриявии бачагони нобино ва сӯсбин иштирок намуда ҳунару истеъдоди худро нишон доданд. озмун дар се давр барои шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ дар ду давр гузаронида шуда аз нимаи дуюми моҳи апрел то 20 июн идома меёбад. ғолибони даври ниҳоӣ ба комиссияи озмун то 15 июн пешниҳод карда мешаванд. барномаи ахборро идома медиҳем. имрӯз дар шаҳри Душанбе дар мавзӯи баррасии баҳсҳо оид ба масоили об дар судҳои иқтисодӣ ҷамъомад доир гардид. баромадкунандагон оид ба ташаббусҳои пайвастаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар масъалаи обу иқлим ки аз минбарҳои баланди созмонҳои бонуфузи ҷаҳон садо медиҳанд ва талошҳои пайгирона барои рафъи мушкилоти марбут ба тағйирёбии иқлим ва дастрасии аҳолӣ бо оби тозаи ошомиданӣ ибрози назар карданд. гузориши хабарнигорони мо. امروز در شهر دوشنبه با ابتکار سود عالی اقتصادی جمهوری تاجیکستان در موضوع بررسی بحث‌ها عاید به مسائل آب در سودهای اقتصادی دایر گردید. در این چاره‌بینی نمایندگان از وزارت انرژتیک و ذخیره‌های آب، کمیته دولتی اداره زمین و گیاه‌دزی، پروکراتورای ژنرالی، مرکز ملی قانونگذاری نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان، کمیته حفظ محیط زیست نزد حکومت جمهوری تاجیکستان و آژانس بهداشت زمین و آبیاری نزد حکومت جمهوری تاجیکستان اشتراک نمودند. اشتراکچیان در موضوعهای تشبس‌های جهانی اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان وابسته به مسائل آب و اهمیت این تشبس‌ها جهت پیشگیری تمایل زیادشوی نارسایی ذخیره‌های آب، تطبیق برنامه اصلاحات ساحه آب جمهوری تاجیکستان برای دوره سال‌های 2016-2025، تجربه سودی حل بحث‌ها عاید به مسائل آب، روند تطبیق نظارت دولتی استفاده و حفظ ذخیره‌های آب در جمهوری تاجیکستان، تطبیق سندهای حقوقی بین‌المللی عاید به مسائل آب در عملیه و غیره برآمد نمودند. برآمدکنندگان عاید به تشبس‌های پیوسته
пешвои миллат муҳтарами Эмомалӣ Раҳмон дар масъалаи обу иқлим ки аз минбарҳои баланди созмонҳои бонуфузи ҷаҳон садо медиҳад ва талошҳои пайгирона барои рафъи мушкилоти марбут ба тағйирёбии иқлим ва дастрасии аҳолӣ ба оби тозаи ошомиданӣ ибрози назар карданд. Ба андешаи таҳлилгарон агар муқаррароти танзими об дигар карда нашавад то соли 2025 аз 2 ҳиссаи аҳолии замин аз оби ошомиданӣ танқисӣ мекашанд. аммо намояндагони созмонҳои байналмилалӣ ба он назаранд ки ташаббусҳои Тоҷикистон дар масъалаи об барои ҳаёт бисёре аз мушкилоти ҷойдоштаро дар минтақа ва ҷаҳон барқарор мекунад. Тоҷикистон чун як давлати ташаббускори ҷаҳон дар ҳаллу фасли мушкилоти глобалии об маҳз бо талашу кӯшишҳои бевоситаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар арсаи ҷаҳон шинохта шудааст. дар ноҳияи деваштӣ бо мақсади пешгирӣ аз ҳодисаҳои нохуши сӯхтор аз ҷониби хадамоти давлатӣ оташнишонӣ вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳия байни аҳолӣ ва муассисаҳои таълимӣ чорабиниҳои фаҳмондадиҳӣ мегузаронад. гузориши хабарнигорони мо. ҷиҳати аз ҳодисаҳои нохуш ва сӯхтори ногаҳонӣ эмин нигоҳ доштани сокинон дар ноҳия қисми 67-уми хадамоти ҳарбикунандашаи давлатӣ оташнишонӣ бо 27 нафар қувваи корӣ амал мекунад. самараи меҳнати софтдилона ва дуруст роҳандозӣ кардани фаъолияти тарғиботии ташкилотии 27 нафар кормандон аст ки шумори ҳодисаҳои нохуш ва сӯхтори ногаҳонӣ дар ноҳия ба маротиб кам шуда истодааст. бо истифода аз фурсати муносиб кормандон имрӯз дар муассисаҳои таҳсилот миёнаи умумӣ, коллеҷу гимназияҳо ва кӯдакистону парваришгоҳҳо бо омӯзгорону муҳассилин вохӯриҳои судмандро роҳандозӣ карданд. дар муассисаи таҳсилот миёнаи умумӣ рақами 53 сӯхторнишонон ба омӯзгорону хонандагон роҳу воситаҳои аз сӯхтори ногаҳонӣ эмин нигоҳ доштани иншооти иқтисодии иҷтимоӣ ҳангоми сарзадани сӯхтор фавран бохабар кардани кормандони соҳа ва занг задан ба сӯхторнишонони қисми 67-уми хадамоти ҳарбикунандашаи давлати оташнишонӣ ва ҳамзамон истифодаи дурусти таҷҳизоти мухталифи сӯхторнишониро дастур доданд. таъкид гардид ки таҷҳизоту дастгоҳҳои дар мактабҳо мавҷудбудаи сӯхторнишонӣ бояд ҳамеша дар ҳолати омодабош қарор ва муҳлати истифодаи зарфҳои кафнигоҳдор зери назорати қатъӣ нигоҳ дошта шавад. дар муассисаи таҳсилот миёнаи умумии рақами 1 ҷамоати шаҳри Ғончӣ суҳбати сӯхторнишонону омӯзгорон ва толибилмон бештар дар атрофи сипарҳои сӯхторнишонӣ ва тарзи истифодабарии сатилҳои конусшакл, сиху панҷшохаи сӯхторхомӯшкунӣ, белу ломҳои деворшикан ва облӯлаҳои назди сипарҳо ҷой дошта доир шуд. таъкид гардид ки омӯзгорон мунтазам дарсҳои тарбиявӣ ва машғулиятҳои беруназсинфиро назди сипарҳои зидди сӯхторӣ дар муассисаи таълимӣ мавҷуд буда гузаронида савияи дониши шогирдонро ҷиҳати эҳтиёткор будан ҳини истифодаи лавозимоти зуддаргиранда, гӯгирду сӯздишвориҳо, кӯмаки аввалин ҳангоми сарзадани оташ, фавран ба сӯхторнишонон хабар додан ва амалҳои дигар баланд мевардоранд. قسمی مستقل 67 خدمات دولتی آتش‌نشانی نوعی دیواشتی طبق دستور سپارش‌های اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان از طرف کارمندان خدمات دولتی آتش‌نشانی ناحیه در مؤسسه‌های تعلیمی، تندرستی، حفظ اجتماعی و مرکز انشاءات‌های خوراک عمومی و منزل‌های استقامت شهروندان حاضر شده با مردم دستور صحبت‌ها گذرانیده فهماندهی می‌کنند و در وقت دستور صحبت‌ها گذراندن به مردم بروشورها تقسیم کرده می‌شود. ذکری به مورد است که جهت کاهش دادن سوختار ناگهانی مسئولین و مهندسان و کارمندان قسم 67 خدمات حربی کنندشی دولتی آتش‌نشانی ناحیه دیوشتی دو نقلیات خدمترسان تجهیزات و واسطه‌های دیگری سوختارنشانی را به مبلغ 16000 سومانی تعمیر و ترمیم کلی و در خط آماده باش قرار دادند. گذشته از این کارمندان وقتی فارغ از فعالیت زمین‌های گرد و اطراف قسم را شدگار و مالا گذارانده کارتاشکا و سبزی و دیگر زراعت‌های کشاورزی کشت و پرورش می‌نمایند. مضبوط بابازاده از ناحیه دیوشتی برای برنامه اخبار. بیننده‌های عزیز شما رو با دیگر خبر و گزارشات در نشرهای بعدی برنامه‌های اخبار آشنا می‌سازیم. سلامت باشید.